намояндагии доимии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди шуъбаи Созмони Милали Муттаҳид ва дигар ташкилотҳои байналмилалӣ дар Женева 34-солагии истиқлолияти давлатии кишварро бо тантана ҷашн гирифт. Дар чорабинии роҳбарони созмонҳои байналмилалӣ, корпуси дипломатии муқими шаҳри Женева, намояндагони бахши хусусӣ, матбуот ва ҳамватанони муқими Швейтсария ширкат варзиданд. намояндаи доимии ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди шуъбаи Созмони Милали Муттаҳид ва дигар ташкилотҳои байналмилалӣ дар Женева Шараф Шерализода зимни суханронии худ аҳамияти истиқлолият, ҳифзи арзишҳои он ва дастовардҳои назарраси кишвар дар даврони истиқлолиятро махсус ёдовар шуда, саҳми арзандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар бунёди Тоҷикистони соҳибистиқлол таъкид намуд. ҳамзамон дурнамо ва ҳамкориҳои судманди фарогир байни Тоҷикистону созмонҳои байналмилалӣ ва конфедератсияи Швейтсария қайд гардид. Сафири Тоҷикистон изҳори ифтихормандӣ аз он кард, ки Тоҷикистон имрӯз таҳти роҳбарии хиратмандонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар масири рушди фарогиру бардавом қадамҳои устувор мениҳад. Дар идомаи суханронӣ бо ишора ба нақши афзояндаи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ дар бораи tashabbusҳои глобалии кишвар дар самтҳои мудирияти захираҳои обӣ, ҳифзи прияхҳо, зеҳни сунъӣ ва ҳамгироии минтақавӣ маълумот ироа шуд. ҳамзамон сафир зимни суханронӣ дар бораи робитаҳои дуҷонибаи Тоҷикистон ва конфедератсияи Швейтсария ба нақши калидии роҳбариятҳои олии ду кишвар ҷиҳати таъмини раванди рушди бемайлони ҳамкориҳои мутақобилан судманд таъкид кард. ҳамчунин дар ҳамоиши идона китобҳои пешвои миллат оид ба таъриху фарҳанги тоҷикон, намоиши либосҳои миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ, сайёҳӣ ва таомҳои миллӣ муаррифӣ гардида, аксҳо, манзараҳои зебои кишвар, намунаи санъати миллии тоҷикӣ аз ҷумла асбобҳои мусиқӣ ба намоиш гузошта шуданд. ҳунармандони тоҷик бо суруду таронаҳои ватандӯстона табъи ҳозиринро болида намуданд.